салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯзанги видеои мо духтаронам хе оғоз меёва ай киртаи дарози тоҷикӣ. Тамошо кунед, инай хеле фасона. И ранги ҳаму киртое ки ман харида будам он рӯз, киртаи турки 250 сомон. Ранги ҳаму ино яхе шутабор чик шудай. Сех шудян хичон, анам хе дузандо хичон духтестян. Тамошо кунед. Ино ба нархи беҳад арзон, нархи ҳаму духтагишон нархи. Тамошо кунед, дар розай кирта, материалаш ламинажай. Ламинаж меган, чӣ меган, беҳад хушрӯвай. Бинед духтаро, аи ҳози чанд намудай, ма шумода якта нишон метам. Ҳози агар ягон вай биёя, клиентам биёя, пӯшида бо датанаш, датана чӣ хел меиста, ма шумода нишон метам духтаро. Тамошо кунед, ира нигоҳ кунед, ич хеле ваяй фирмая ҳози сехай, ма шумода я нишон тим. Ина нигоҳ кунед, инами юсамин, ҳами артел вайш, ҳами цех юсамин будай номуш. Ман ёрам мепурсам, агар доставка дошта бошанд, номерошонам мегирам. Касое ки мисол Россия дает, метавонед ай чизо шумо заказ кунед духтаро. Дидаед ҳози ай дига намудошам ҳаст, ма гап мезанам, нишон метам. Инаи шабинед свети вайшай савзай беҳад хушрӯйра ман да магазин кашол кардам. Иш боша двойкаяй духтаро бинед. ҳози ёра шумо тамошо кунед, ман нархошонам бо мегум шумода. Ма инаи ва ёра намедонам нархи шумо чӣ хел меша. Ане киртора 120 сомонӣ да магазин фурӯхтестам. Нархи фурӯшаш 120 сомонӣ. Инаи двойкаш боша 125 сомон. И дита дора бинед, тагштаи хеле платяи бе остин дораву ай болош ини хеле вай кадагиам. Кастумча боре кадаги дароз. Дидед? Иш боша ина чӣ хеле ки дар нав ман нишон дода будам да саршавии видео. И анамо киртаяй бинед, иҷа остиноша резинка барои таврат кардан, барои мисол ягон кори дига кардан беҳад нағзай. Инаи намудуш бинед духтаро, ина платяи дароз ремен дора, я материалаш ламинаж, чӣ хел хушрӯ. И ҳама размерош ҳаст, касе ки мехоҳа ина ма аниқ мекунам. Иам остиношам хеле резинка, ям хеле остино хушрӯе ҳастанд ки да курто ма аниқ мекунам, баъд шумода гап мезанам. Тамошо кунед, ҳама размерош ҳаст. Анаи фасонам хушрӯ, насиб боша ма худам да заказ мекунам. Инаму дидед остинош чӣ хелеай. Материали и тамоман бо дига материалай. Остинош беҳад хушрӯ, худашам хе чӣ меиста, кушоди хушрӯ меиста. Иам да берун буд, ма кашол када нишон дода будам тона. Ина дурунда бинед, светаш дига хелай буд. Якум ями нишон додагим, дуюм киртаи нишон дода будам ҳамоай. Иам остиношанам хеле духтаро. Пешашам хе оро додагиян. Тамошо кунед. Я намуди дигаш ана хеле киртая, и киртаям беҳад хушрӯвай. Бинед, и кирта поёнош неҷош турай, иҷаш резинкаи миёнош бо римишок дора. Миёнда римишок дораву барои хе кушод истодан. Ина ҳаму фирмаи юсамин. Ана духтаро, иҷа духтарои ма омадиян. Бибиҷон рафтем. Рафтем пеши ки ягон чӣ бихарам. Мам, только не банан. Дедушка сказал, что это вредно для здоровья. Вот. Надо купить. Барои чӣ? Нон хӯрдасти бибиҷон? Ту нон хӯрдасти? Бия рафтем. Рафтем. А где папа ушел? Бия рафтем. Дасти хоҳарта гир Осия ҷон. Дасти хоҳарата бигир. Бигир, рафтем. Рафтем. Оиста. Оиста. Магазини усниям браве. Ис гардиш кунем.
بنام خیر نه بدروی خشروای خوارتا بردو Что? Опять купить? что хотите Мы не хотим холодные. اومدش مودا اوام خریده نیستم بچم А что мы купим? نمیدون Сегодня такая жарища. نه لک بلک استکتیتن را الک بلک ها مجا مگزین چیز خری چی گیرم تو نه چی میخری ها А может что-то другое? Что ты хочешь? Мам, папа, چی мам, сама. چی بچه جون А Сабишка хочет шоколада. چانس میکن درود А мне холодное сердце 2. Мне про Эльзу. اینا دخترها گودکو رفتن خونه بیبیش کتی بیرون برو اومدگی بودن و پیش ما اوستا مگزین اومدین اوزی خونه رفتن اینا ای چکر میخوام شما دا نشون تیم دخترها ای چکای فایزی رسول کسایی که در تاجیکستان بودن میدونن مثال که هازی همین چیزای فایزی رسول بسیاره وایور سمیتانو هاش هستای شیرش و دیگر چیزوش هستای قایمقوش هست انا چکش هم کلوکی برو مدای بزرده ما روز خریدیم به حد نغز رنگ سمیتانه وقتی میخریشه اینا با ایمو گرفتیم نرخش 13 سم یا وایش کلوش 13 سم اینا دخترها این روز بگشت دستای ما گفتم بشینم ویدیو شما دا монтаж کنم партом бо дидам минутам камтаракай гуфтам амиёра камакак шумо да нишонтим ина рӯз бегаштестай на салафанда ду салафан як клиент ва гирифтай боро мона гирифтай и борои распродажа монай майка пайка ё бе коғазан чизе ки айманикинай мовая мисол меиста чанқа ду сему места савдон да намера ҳамун намуди фурӯшш дига кишид баъд распродажада мепартоем мисол инами кофтичка мисол майкача 35 сум буд ҳозир распродажада 15 сум мефурӯшем амхел ҳамра як клиент омада буд ду сетка вай када интихоб кардай имешид 100 сомон ҳози гуфт апа мерам айхона миёрум сума мегирам ина 400 шид 500 шид ҳамра ҳози овардам да иҷа мондам шава агар шава нашава бо мегирам ҳамаша гаштарака да ҳам коробкаи распродажа мепартум юра ҳанам хе духтаро имрӯз буд як рӯзи видеои мо бо насиб боша паго мерама насиб боша худо хоҳа и соҳибиам биёя бо нағз мешада пулша биёра бо нағзтарак меша ки ябора мерам ягон чӣ мехарам ай бозор барои савдо мисол ягон наския ягон чизи дигаяй барои ҳамо ина тамошо кунед як чи дига духтаро ки ами сари видеода ман киртора шумода нишон додум саршавии ами видео имрӯза монда уҷада буд киртаи якта остинош клёши тури буд ку ман гуфтум худам да шава заказ мекунам ҳамо курта баъд дуюм куртае ки буд и куртаи сиёҳе ки гули сирх дошт рименти кожаный ҳами ҳарду куртара имрӯз ман фурӯхтум сиёҳи гули сирхдоруш 120 сомон а гули вайш боша ӯ яке остинош клёш буд ура боша ман фурӯхтум имрӯз 140 сомон ӯ камакак нархш дигартар буд материалш дигартар буд я бор дига бо тамошо кунед бинед ман чӣ хеле да боло гуфтум ман ҳозир мепурсам вайора агар ки тонан ман номерашона мегирам доставка дошта бошанд дига давлатҳо масалан Россия ман шумода нишон метам бо гуфтан ки моделҳои нав ба наву ҳар хела дорем размерош ҳастай барои ҳамо ман бо чӣ мекунам тона духтаро видео мекунам дар видео мепартому ва гаптон мезанам ки мисол чӣ хелай чӣ хел нестай ҳами кирто метавонед шумо заказ кунед ё ки дигару дигар духтарои азиз хоҳарои меҳрубон
имрӯза влоги мо ба охир мераса. имрӯза видеои мо аниқтараш насиб боша, худо хоҳа. ма пага агар бо бозор бирам, ма шумода видео мекунам, авҷа бо ягон нархи навора кадомеша ки иҷозат битиҳанд фурӯшандо, ма сёмка мекунам, видео мекунам нархи навошкати. Хайр, ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳбонатон бошад. хоҳарони азиз.